тамошабинони азиз, як нуқтаи савдора ман шумода тавсия метавонам бовар кунен эксклюзивни анамха шарфакои фасони Дубай овардаган. Ира биненам хушручае ки ҳамаш брендовияй 100 сомон кардаган. Ино баъзеёш 170-180 сомонам буд, леки ҳозир 100 сомон шудагай. Ира бинем бучхи мулоима ки хушрувае бозори Корвон тарафи Тило бозор 4 дарвоза ряди рост таки биёнами 4 дарвоза ки омадед рост биён духтарако байни 5-6 мешава. Диден ряди рост таки ҳамқа хушрувай борошонина шарфошона бинен 100 сомон. Касоне ки гирифтаган аям шарфо хучон медонанд ки и чансма шарфай духтаро бурд мекунен ҳатман бигиред янамуд мулоима ка янамуд хушрувай баъд необычная гуфтигапо инамудам бинен иям Дубай бинен чихе фасонакай 100 сомон духтаро омадан натонен бинависен хучон дарав шумода доставка мекунанд. Ира бинен чанд расветка дора ка хушрувай материалош манам арама духтаро кадо мешам мегирем барои шумо аксия пешниҳод шудагай 100 сомони расветкоша бинен охи ишаишда фасон ишаишда фасон ҳамаи расветкош расветкои фасон ҳамаш хушру духтарако нархош беҳтарин 100 сомон ҳичи намешавада ино мана бинависем бо мефаҳмонанд тона духтаро ки ё шарфои чихе будан ҳозир чанд сум шидагиян 100 сомон чихеле гуфтум 100 сомон манам арамат ин чи хоб кунен ира бинен ҳамаш брендая мана духтаро ина сиёшам ҳаста сиёшам фасонакай бинен сангчиҳошон ҳичи намешава мана якта мегирен чанд сол меиста. Салом алейкум дӯстони азиз, созед нағзаин саломатиҳо хубаи духтаракои хушрӯ. Ҳозир ма шумода як нуқтаи савдора тавсия метиҳам. ҳам материалои фасони Дубай доранд, ҳам анамхе куртоша доранд, болупушоша доранд, шарфо, анамхе кафшу, ҳама чи доранд. Нархошон арзонай, дастрасай. Марамат каседа дар корай ҳатман биёен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 4 дарвоза. Ина ряди ростаки биёен 4 дарвоза тарафи Тило бозор. Мана байни 5-6 мешава. Нами саршави қатордаяй. Мана бинен чихе хушру и регали оригиналай. Материалои оригинал тамошобино. Ина кафшошона бинен чихе хушруай. Курта, ина материал. Чизе ки дар корайтона ҳатман муроҷиат кунен, доставкатон мекунанд. Королевский бархат бренди Амира Дубай тамошобино хутон медонен ҳамино 1300 кам нест. Ина марамат як нуқтаи савдода акция рафтестай диден бори оригинал ҳамаи цветош ҳастай 1000 сомон кардаган и ай нархи худшам арзонай тамошобино. Ина касе ки оригиналош дар кор боша ҳатман ин нуқтаи савдо биёен духтарако мебинен хутон мефаҳмен. Ира бинен чихе хушрувай духчам фасоншам аҷоибот дига цветошам дорена рақамашон ҳаст дар рӯи экран нависен доставкатон мекунанд. Агар ки омадан натонен омадани бошен духтаро биёен бозори Корвон тарафи Тило бозор 4 дарвоза ноливой эвая ряди ростакиен широки ряди ростаки байни 5-6 мешавад духтаро марамат биёен айпеш бинен чи намуд боре ки амҷада ҳозир ҳастай курто манаваё материало ҳамаш моли Дубай ҳамаш оригиналай. Ина нигоҳ кунен инаи фасонша бинен камакаги тараф бестед ки офтобида наомадестай духтарако нигоҳ кунен чихе фасонай инами оригинал шай духтаро даётон боша вақти нав буромад ҳами чанд сум буд ҳозир паделкаш наё дига брендо бровардестя ина бренди аслиш бровардагиш 1500 кам набуд ина ҳозир 1300 сомон. И бори аму пеш тарае ки якм сорд омадагӣ буд ҳаму борай духтаро ина диден духташ худаш маълумай тугваёша тугмоша бинен голди оригинал расветкаш беҳтарин расветка 1300 сомон расветваёш ҳастай расветкош аст бо бинависен мефаҳмонанд тона иҷада бо инчунин аи тигро ҳаст ё чанд план ино мрамран 800 сомона мрамр иам бренди амираяй ира бинен чихе хушру будай ва рима ба нети хутон медонен ино чанд плай духтаро ай 1000 болой ай и бренд лекин 800 сомон кардагиян марамат биёен як бура куртошона бинен куртошон медонен хеле чинда овардагиян ҳамаш бори бренд ҳамаш оригинал омаден ай пеш хутон мефаҳмен духтаро мепӯшен мебинен интихоб мекунен и чанд смайқа хушру 800 сомон кори дастӣ мана 800 сомон кори дастӣ ҳамаш дарози хушрувай
тамошобинони азиз бовар кунед анами намуди костюмора ҳози 1-2 рӯз пас мековен. акция рафтестай аз фурсат истифода барои нигоҳ кунед. Дубай тоза Дубай бори якм даст бори хичонай акция рафтестай 700 сомон кардан. И 1000 сомон боло буд. Анай дарозш бошад диден духтарако. Ира 800 сомон кардаган баҳорда беҳад хушруваира биненухи. И пуштош кати анам хел ҳамаш кори дасти рафтагам. Хушруа якта мегирен. Ина арусакоям бигиран духтаракоям занҳо бигирен беҳтарин ай бовар кунен. Ягон туйда ягон ҷода пушиданда ҳам варианти хушручае ки мана қисми қафоша бинен иам ҳамхе полни ҳамаш кори дасти рафтагай. Мана 700 сомон духтаро бурд мекунен аз акция истифода бурда харидорӣ кунен. Бозори Корвон даян тарафи Тилобозор 4-ум дарвоза яди ростаки байни 5-уму 6-ум мешена. Ира бинен чихо хушруваю духтарако аҷоибу тайбат медонен ваёшам ҳастай кафшошам ҳастай. Мана диден ҳами кори дастиай беҳад вариантои хушру 400 сомон. Ино чанд будам пеш? диден 600-700 сомона духтарако 400 сомон шдагаи акцияда марамат медонам ки мекован бисёрио ина арусакодам варианти хушру духтаракоям диден чихе фасонакай марамат касседа дар кора иҷада чанд моделиш ҳастай ҳамаша 400 сомонӣ кардаган. Мана ишаишда хушру успед кунен биёен айпеш бинен леки агар вақт надошта бошен омада натонен рақамошон ҳаст нависен хичон дар равакак шумода доставка мекунанд. Бори аввалай духтаро дасти аввалай тамошобино мана чӣ намуде ки мегирен аз аминҷа чӣ материал чӣ мисол кирта бурд мекунен барое ки арзон додастиян. Ана материалои фасонтон ёфтум духтарако тоза бори Дубай марҳамат худаш фарқ мекуна оригиналаш диден ира бинен ворс чихе тозаи сангоша бинен охи духтарако заводской сангои оригинали Дубай ина бо биёен як бора гай пеш бинен нархои ино медонед 2000 сомон буд ҳози акция рафтестай 1600 сомон кардаган аз дига цвечам аст нишон метам ина духтарако метавонен ба наздики идояй метавонен дархост кунен доставкатон мекунанд борошона ҳамаша акция эълон кардаган намҷа чизе мебинен бо моли Дубай бинен ҳамаша акция кардаган арзон додестиян ягон тай ҳами копиялюкс нестай ҳамаш оригинал ай духтаро успед кунед ин нархда намеёбен ина дохили бозорда ин нарх неста ина як бор биёен ай духтарак биненда муқоиса кунен оригинали тоза худаш бархча бинен сангча бинен мефаҳмен нархошон 1600 сомон шудагае ки 2000 материал ай мана бинен чихе интихоб зиёдаи сангчош узорош ҳамаш ҳархелаи аҳамиятенда киртада аҷоибот мебиёя мана арусакода мана духтарако занҳои азиз метавонен гирен бурд мекунен мана барои ид киртакун бошен киртои фасони Дубай хоҳен 1600 сомона кадомеша мегирен 2000 киртай ҳамаша 1600 сомонӣ кардаган инчунин корои дастӣ ҳаст ина бинен чихе хушру и чанд пулай сеткая диден яму 3-4 яйку як та мондай нархша чанд сум 2000 як дона ки мондай 2000 кардаган ман арусакода агар дар кор боша ҳатман биёен ай пеш як борак тамошо кунен бинен маъқултон мешава. акцияи калон рафта истодаи тамошобинони азиз успед кунен нигоҳ кунен ламиражои Дубай тоза оригинал кори дастидор чанд та расветка дора 600 сомонӣ будан киртадам қохушру мебиёя ки 600 сомонӣ будан ҳози акция рафтестай 400 сомон кардагена 400 сомон ира биненам қабу блеск метиай пеш наворда афсус ки наомадестай блескаш леки биёен духтарако маъқултон мешава ира бинен ранги королевский бархтае мана духтарако фасони ира бинен королевский бархтай меги лекин ламиражи Дубай расветкоша бинен чихе хушру расветкои фасон и боглаш дига хебдая ай бо сиё ҳам ҳастай тамошобино 400 сомон кардаган ина платьядам хушрувай ира болопушам будузен хушрувай двойкадам киртадам хулас чизе ки дар кораитона метонед аз и дузонен нигоҳ кунен ҳами кори дастӣ рафтагай нархаш 400 сомон шудагай нархи ами материали Ташкент шудагай духтаро ина марамат моли Дубая и қарзон додестиян ҳатман биёен бозори Корвон тарафи
тило бозор, тарафи тило бозор, чорум дарвоза, ряди ростаки, байни чоруму панҷум, байни панҷуму шашум қатор, ряди широки, ряди ростаки. Ицвечам хушру. Сиёшам фасон будая? Не сиёша бинен. Қа хушрувай сиёҳош. Марама духтарако биёен. Кадамш дар кор меша, скриншот кунен, партоен. Ина тамошобино шифон помбахтои фасони Дубай. Нигоҳ кунен чӣ хел хушрӯа. Ино чанди будан ози чанд карде? 1500 сомона, материал 1200 сомон шудагай. Тамошобино бори хичонаи дасти аввал шифон помбахти Дубай духтаро. Марамад аз дига глошам аст нишон метиҳам. Ина каседа дар кораи оригинал марҳамат пешанами хоҳарак биёен. Бозори Корвон тарафи тило бозор, чорум дарвоза, ряди ростаки байни панҷуму шашум қатор даянд. Мана 1200 сомон. Хушругиша бинен, и сангоша бинен, ҳамаш сангчои заводскои оригинали Сваровскай. Мана моли Дубай. Ина 4 намуд шифонкомбахтошон мондагиай. Успед кунен акция рафтасай 1200 сомони кардагиай. Инчунин назанаи шифкадоро ҳаста. И чанд сумашай? И қиматошай, бренд вишан духтаро нигоҳ кунен. Иё чанд каден? 600 сомон. Мана оригиналош. Диден? Бози бо дигар намудшам ҳастай. Арзонашам ҳаст. Ям 600 ма. Ана ин намудуш бо 300 сомон. 500 моделошам мефурӯхтан, ҳозир 300 сомони шудагиай. Марама духтарако материалои Дубай оригинал дар кор бошада шти аввал ҳатман инами бозори Корвон биёен бинен. Марамат ира бинен ишфая иша бинен бо чихе гулои хушру доштае. Ман иша хушру кадомиша мегирен ё шарфошон качан кадомиша мегирен шарфошон качай бинен чихе хушручая. Мана интихоб кунен дар равака шумо дар бурда доставка мекунанд. Мана расветкои фасони хушру, расветкои нодир гуфти гапо эксклюзив. Ина ина 3D Дубай металлик дора диден. Иё чанд пула? 300 сомон. Як либосуш 300 сомон тамошобино бинен. Иқа материалш хушрӯи мулоима кай духтаро. Марамад ина каседа дар кора интихоб кунед ай рӯи ҳамин навор равонтон мекунанд. Ё ки агар наворда хушрӯ надида бошед нависен сурат мепартоянд. Интихоб кунед доставкатон мекунанд. 700 сомона двойкои Дубай тамошобино акция рафтаста бинен чихе хушрӯчаянд. 700 сомон будан ҳозир акцияда 500 сомон шудагай. Марамат каседа дар корай нависен ира бинен чихе хушрӯчай. Ҳарир мақсудай материалш сабукакай. Ина и цветчам ҳастай сериш баъд уна талхабаргшам ҳастай. 500 сомони вича бинен чихе хушрӯ стилни фасон. 500 сомон. Бозори Корвон тарафи тило бозор, чорум дарвоза, широки ряди ростаки. Баъд ҳастай ина намудо иям 500 сомон Дубай. Шарфошон катияй духтаро. Марамат эни кирто чанд суман? Иям 500 суман. Ани хе киртои Дубай ам дорам 500 сомони. Марамат духтарако каседа дар корай метавонен интихоб кунен дар рав бурда доставкатон мекунанд. Мана нигоҳ кунен чихе хушрӯай. Иша фасонай, иша фасон ҳамаш Дубай духтаро. Касе моли Дубай гирифтаняй ҳатман инами нуқтаи савдо биёя ай пеш бо борора бина пуша харидорӣ куна. Чӣ хеле гуфтум агар натонен омада рақамошон ҳаст муроҷиат кунен хичон шумодан доставка мекунанд. Диден чихе хушрӯ иша фасон мана инамучам ҳастай. Диден 500 сомон. Кадомиша мегирем 500 сомони духтаро. Баъд киртош ҳастай. Киртоша 200 сомони кардагиана. Мана киртои Дубай 200 сомон. Касе киртагирай духтарако марамат ина аз иноям метонен ки харидорӣ кунен 200 сомон киртои хушрӯ. Лопшои фасони турецки духтарако нигоҳ кунен чихе хушрӯан 400 сомон бодам сабука ки фасонакае ки ира бинен акция рафтаста 200 сомон карден 250 сомон кардагиан. Диден акцияда 250 сомон шудагиай. Беҳад фасончаи сабука ки хушрӯай дар кортон меша духтаро марҳамат ба наздикӣ аллакай сезони ҳамино мебиёя. Як моҳ пас аллакай ҳами чиза мековен. Ина акция кати турецкира 250 сомон биёен харидорӣ кунен. Бозори Корвон тарафи тило бозор, чорум дарвоза, ряди широки ами ряди ростаки биёен байни панҷуму шашум қатордай. Ана баъд инчунин дар ин нуқтаи
савдо анами хел киртои фасони Дубай ҳастай. Я бурак биненира оригиналош 1700 сум кам намедодан ко ҳаму моделай ҳаму фасонай ҳаму брендай духтаро 1500 сомонӣ кардагиян. Ина шарфошон катияй марамат каседа дар кораи духтаро бархаташ падбаланди фасон. Ина санчоша нигоҳ кунен ҳамаш оригиналай пад бархаташ хушрӯе ҳаст ки ай пеш биён хитон мефаҳмен ки чӣ хеле сифатай. Мана 1500 сомон. ҳатман биёен омада натонен нависен доставкатон мекунан. ира бинен да иҷа ҳамаи чира аксия кардагиян чизе дар корайтон аксия биёен ҳамаш арзон кардан. аксияи калон рафта истодаи тамошобинони азиз дар анами хел нижни билёи турецки тоза нигоҳ кунен. анами комплектҳо 150 кам намефурӯхтан. ҳозир аксияда 100 сомон кардагиянам хохушрай як шоен ҳозир 100 сомон бинен коробкада бинен чӣ хушрӯи падарка бурдандам варианти фасонай занҳои азиз духтарако арӯсако комплектан бинен чӣ хушрӯ фасонак метавонен интихоб кунен дар равакак доставкатон мекунан. ино бовар кунен 150 кам намедодан ҳозир боша 100 сомон. марамат куҷоида бинен чанд сумай мефаҳмен хистон. мана 100 сомон иҷада бо ҳастай такпушо ина 10 сомона доран 20 сомона дорана ҳам 10 сомонаш ҳастай диден такпушои туркӣ ҳам 20 сомонаш ҳастай ҳамаш турецкай. ана инош чандай ино турецки тоза 50 сомон духтаро марамат ҳамаш брендан каседа дар кораи духтаро интихоб кунен доставкатон мекунан. неки агар омаданӣ бошен биёен ай пеш бинен боварӣ дору маъқултон меша борошон. бозори Корвон тарафи тилобозор 4 дарвоза широки рядами ряди рост таки мебиёен диден 4 дарвозара мана байни 5-6 қатор меафтаи нуқтаи савдо ба осонӣ пайдошон мекунен.